қобили даст аст. Албатта, проблема ҳаста. Дар вақти ин корхона ташкил шуда, як якбора, як якбора ҳашт блока сар кардагӣ, ним шудагӣ, дигар одамо ҳамаш пул дода натонистанд ё аз бовариам корхона буд. Тибқи супориши роҳбари шаҳр, худи ман, муовини якум ва муовин доир ба иқтисодиёт Назир Мадзода, и корхонаро омӯхта истодаем. Нисбати коррупсия проверка кардан, камбудиҳои нависондагӣ буд, пешниҳод кардан, хайро дида истодаем. Ҳозир мо як комиссия кардаем аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе. Ҳами кори комиссия кардагим, бинем, ки чӣ хел кинем ҳамин корхонаро аз ҳамин чӣ хел буҳрон, касоди буроремаш. Омӯхтаистем, вақт дар кор, барои маблағ лозим. Мо ҳозир предварительно як 10 миллион, Назир, як 10 миллион ёрдам кардем, ура камтар ситуация барои вай аз барои он ки як бора ҳашт блока сар кардааст, пул тақсим кишидагия, боло нарафта истодааст ҳамон кор. Ана як 10 миллион мо ёрдам расондем, ёрдам расондем. Гуфтем, вақте кора тамом кард, ба мо пулмона гардонда метиҳад. Хай, дигар аз дигар тараф ҳозир мо соҳибкорора даъват кардесем ва банкҳои саҳомиро, ки ёрӣ расонанд ба ҳамон кас, аз положение барояд. Барояд, агар гӯем, ки вай муфлис шудагӣ, хато мешавад. Фақат ҳозир спонсор лозим, ки бо болоша бардорад. Иро омӯхтем, дидем.